ширкати телевизион ва радиои ҳафт ситора тақдим менамояд шоу-концерти Фирдавс Муҳиддинов. با سلامی لبی گلها با کلامی خوشی دلها таҳти унвони ёд кардам баргузор мегардад. Концерт санаи 29 апрел соати 14:00 дар кохи фарҳангии ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бахшида ба рӯзи зод рӯзи падар Шодравон Ҳофизи хушовоз ва зиндаёд Муҳаммадҷон Муҳиддинов барпо хоҳад гашт. дар концерт гулдухтарони гурӯҳи Мастӣ иштирок мекунанд. меҳмони шоу-концерт Марьям ва Дамирбек Олимов. ҳамкорони иттилооти студияи Муҳаммад, студияи Фаридун, садо ва симои Салом, телевизионҳои Симои Мустақили Якум, Азия, Танин, СТВ, АНТ, Диёр, Ҷаҳоноро ва радиоҳои Садои Хуҷанд, Салом, Пайванд, Замон, Тироз ва Шаҳри Ман. Телефон барои тамос 44270. Марҳамат ба шоу-концерти Фирдавс Муҳиддинов ёд кардам. در این عالم هستی من